روز بخیر بیننده های عزیز، با امید خوشحالی شما برنامه نویدی بمدادی را از دوشنبه تقدیمتان میکنم. امروز 2 مارت است و من سروینازی روحلا شما را با خبرهای تازه تاجیکستان و جهان آشنا میکنم. ساعت در دوشنبه 11 نخست سرخط خبرها. چین برای دادن وکسینای رойгон به تاجیکستان изҳори омодагӣ کرده است. мамадбоқир мамадбоқировро در شفاخانه хоруғ бистарӣ کردند. فотима Ғуломова ҳунарпешаи шинохтаи тоҷик даргузашт. давлати чин изҳор доштааст ки омодааст тоҷикистонро бо ваксинаи бепул таъмин кунад. эмомалӣ раҳмон, раиси ҷумҳури тоҷикистон, дар як суҳбати телефонӣ бо президенти чин Си Ҷинпин барои омодагии чин ба пешниҳоди ваксинаи ройгонаш ба тоҷикистон изҳори сипос кардааст. дафтари матбуоти раиси ҷумҳури тоҷикистон шоми дирӯз хабар дод ки дар ҷараёни суҳбат ҷонибҳо самтҳои муҳими ҳамкориҳои дуҷонибаро дар доираи муносибатҳои шарикии стратегии тоҷикистон ва чин муҳокима карданд. дар ин суҳбати телефонӣ президентҳои ду кишвар масъалаи густариши ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ, нақлиёт ва соҳаи кишоварзӣ, инчунин қадамҳои минбаъдаи муштарак дар ин самт ва бо мақсади коҳиш додани шиддати таъсири буҳрони натиҷаи пандемия баррасӣ шудааст. ҷонибҳо барои рушди минбаъда вазъи вобаста ба пандемия дар ду кишвар дар маҷрои мӯътадилгардонии устувори он изҳори умед намуданд. мамадбоқир мамадбоқиров, яке аз лидерони ғайрирасмӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро дар бемористони шаҳри Хоруғ бистарӣ кардаанд. наздиконаш ба нишонаҳои заҳрулудшавӣ ишора мекунанд, вале пизишкон бемории ӯро ба синусит ё сирояти вирус рабт медиҳанд. фармондеҳи пешини 58-сола ва яке аз раҳбарони пурнуфузи ғайрирасмии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон як ҳафта аст дар маркази тиббии Оғохон дар шаҳри Хоруғ муолиҷа мегирад. духтараш Барги Гул Мамадбоқирова гуфт, вазъи падараш рӯзи 22 феврал дар хона бад шуд ва ӯро тавассути мошини ёрии таъҷилӣ ба бемористон оварданд. ӯ мегӯяд дар риштаи тиббии донишгоҳи давлатии Санкт-Петербург мехонад ва иддао дорад ки инҳо нишонаҳои заҳрулудшавианд, вале пурра тасдиқ карда наметавонад. ба қавли вай, Мамадбоқиров моҳи ноябри соли гузашта бино бар синусит ҷарроҳӣ шуд, аммо ҳеҷ гоҳ чунин нишонаҳоро надошт. пайвандонаш мегӯянд, дар таърихи бемории Мамадбоқиров сирояти шадиди роҳҳои нафас зикр шудааст. дарёфти иттилои расмӣ аз маркази тиббии Оғохон то ин дам ҳосил нашуд. як манбаи огоҳи Радиои Озодӣ аз ин марказ эҳтимоли заҳрулудшавии Мамадбоқир Мамадбоқировро рад кард. Мамадбоқир Мамадбоқиров, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳамчун лидери ғайрирасмӣ маъруф аст, сарҳанги бознишастаи нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон мебошад. бори охир номи ӯ дар соли 2018 дар сархати расонаҳо пайдо шуд, замоне ки раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ба Бадахшон рафта ва саркардаҳои ғайрирасмии минтақаро интиқод намуд. Фотима Ғуломова ҳунарпешаи шинохтаи тоҷик ва модари коргардони маъруф Барзу Абдуразоқов, ки дар даҳҳо намоиши театрӣ ва филмҳо нақш бозидааст, дар синни 86 солагӣ даргузашт. писараш Шаҳбоз Раҷабов дар фейсбук навишт, ӯ рӯзи 1 март дар душанбе аз дунё чашм пӯшид. Нурулло Абдуллоев ҳунарпешаи тоҷик гуфт, маросими дафни Фотима Ғуломова имрӯз 2 март баргузор мешавад. Ғуломова тақрибан 6 сол дар театри ба номи Абулқосим Лоҳутии шаҳри Душанбе кор кардааст. хонаводаи ӯро дар Тоҷикистон оилаи ҳунарпешагон меноманд. писараш Барзу Абдуразоқов аз коргардонҳои маъруф ва бародараш Исфандиёр Ғуломов ҳунарпеша ва коргардони театру кино аст. хоҳараш Соҷида Ғуломова аз коргардонҳои машҳури телевизиони Тоҷикистон буд. шавҳараш Ҳабибулло Абдуразоқов ҳунарпешаи театру кино моҳи январи имсол даргузашт. Нур Табаров, драманависи тоҷик, ки солҳои дароз бо театри ба номи Лоҳутӣ ҳамкорӣ кардааст, моҳи январи соли гузашта дар суҳбат ба Радиои Озодӣ Фотима Ғуломоваро аз зумраи шоҳсутунҳои санъати театрӣ номида буд.
додгоҳи фаронса раиси ҷумҳури собиқ Никола Саркозиро бо гуноҳи ришвахорӣ ва суистифода аз нуфузаш ба 3 соли зиндон маҳкум кард. Бар асоси ҳукме, ки рӯзи 1 март содир шуд, Никола Саркози бояд 1 солро дар зиндон сипарӣ кунад ва 2 соли дигарашро зиндони шартист. сиёсатмадори собиқ, ки иттиҳомро беасос номидааст, барои шикоят аз ин ҳукм 10 рӯз фурсат дорад. додситонҳои фаронсавӣ ба додрас гуфтанд, собит кардаанд, ки раиси ҷумҳури собиқи 66-сола саъй кардааст аз роҳи пешниҳоди вазифаи баланд дар Монако ба додрас доир ба тафтишоти шеваҳои маблағгузории маъракаи интихоботияш иттилоъ ба даст биёрад. Ба гуфтаи додрасҳо, онҳо маълумот дар бораи талоши суистифода аз мақом ва ришвакориро дар суҳбати телефонии Саркозӣ ва вакили собиқи дифоаш ба даст оварданд. дар маҳаллаи бунёдкор, ки президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев рӯзи 19 феврал дар доираи сафари ғайринақшавиаш ба вилояти Намангон аз он боздид карда буд, барои раиси вилоят Шавкат Абдураззоқов бо контейнерхона месозанд. бино ба иттилои маъмурияти вилояти Намангон, хонаи раиси вилоят аз чандин контейнер иборат хоҳад буд. худи Абдураззоқов баъди рафтани Мирзиёев ба сокинони бунёдкор вохӯрӣ анҷом дод ва ваъда кардааст, ки омода аст дар ин маҳалла зиндагӣ мекунад. намояндаи маъмурияти Намангон гуфт, хонаи контейнерӣ сайёр буда дар сурати лозимӣ ба маҳаллае интиқол дода мешавад, ки дар он корҳои ободонӣ ҷараён дорад. ба гуфтаи як фаъоли бунёдкор, корҳои ободонӣ дар маҳалла шабонарӯзӣ идома доранд. дар маъмурияти Намангон гуфтанд, ки рӯзҳои наздик барои раисони ҳамаи шаҳру ноҳияҳои ин вилоят аз контейнер хонаи сайёр сохта мешавад. ба гуфтаи ҳамсуҳбатони радиои Озодӣ, маҳаллаҳои Намангонро аз тариқи ҳашар ва ҷалби кормандони ниҳодҳои давлатӣ обод карданианд. яке аз рӯзноманигорони Намангон гуфтааст, тамоми харчҳои ин гуна ҳашарҳо тибқи анъана аз ҳисоби кормандони буҷавӣ пардохт мешавад. Содир Ҷабборов, президенти Қирғизистон, гуфт, ки интихоботи парлумонӣ дар кишвараш тирамоҳи соли ҷорӣ баргузор хоҳад шуд. Ҷабборов дар ин бора дар мусоҳиба бо расонаҳо хабар додааст. мусоҳибаи вай рӯзи 1 март нашр шуд, аммо ҳамон маълум нест, ки дар чӣ сана интихобот баргузор хоҳад шуд. Қирғизистон баъди интихоботи парлумонии тирамоҳи соли 2020 ба буҳрони сиёсӣ гирифтор шуд. эътирозҳои зидди натиҷаҳои интихоботи парлумонӣ ба фурӯрехтани ҳукумат ва истеъфои президенти вақти Қирғизистон Сооронбой Ҷэймбеков хатм шуданд. Ҷабборов яке аз чанд тан сиёсатмадороне буд, ки дар эътирозҳои мардумӣ шаби 5 ба 6 октябри соли 2020 аз зиндон озод шуд. ӯро бо айби гаравгонгирӣ 10 сол зиндонӣ карда буданд. Ҷабборови 52 сола дар интихоботи президентии 10 январи ин сол пирӯз шуд. афроди мусаллаҳ дар Покистон як муфтӣ, писари ноболиғу як шогирди ӯро дар канори шаҳри Исломобод куштанд. бино ба гуфтаи маъмурони пулис, ҳодиса рӯзи 27 феврал дар маҳаллаи бораи Коҳу сурат гирифтааст. муфтӣ Икромпур Раҳмонро, ки бо писари 13 сола ва як шогирди мадрасаи исломӣ ба самти мошинашон мерафтанд, бо зарбаи тири туфанг куштанд. ҳеҷ касе масъулияти ҳамларо ба душ нагирифтааст ва таҳқиқи ҷиноят идома дорад. Икромпур Раҳмон яке аз шарикони муллои оташнафас Мавлоно Фазлур-Раҳмон буд, ки раҳбари эътилофи 11 ҳизби мухолиф аст, ки мехоҳанд ҳукумати феълиро канор зада ҷои онро бигиранд. моҳҳои ахир қатлу хунрезӣ дар Покистон зиёдтар шудааст. ҳафтаи гузашта ифротгароёни исломӣ 4 мураббии мактаберо куштанд, ки барои ҳуқуқи занон мубориза мебурданд. онҳоро дар як минтақаи марзии Покистон бо зарби тири туфанг ба ҳалокат расониданд. дар ҳафтаҳои гузашта дар амалиёти низомиён ба зидди ҷангҷӯён дар манотиқи қабиланишин дар ғарби Афғонистон даҳҳо сарбозро ва ниманизомиёни тарафдори ҳукумат низ ҷон доданд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. Навиди бомдодии, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 2 март чунин таъин кардааст.
шумо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди бомдодӣ шунидед, ки ман Сарвинӯзи Рӯҳулло тақдиматон кардам. Агар назару пешниҳоде доред, ҳатман ба мон нависед. То суҳбати дигар, хайр.